Не, масалан, шахсеро агар қасдан киштан, шаҳид. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мега: «Ашшуҳадоу хамс». Ҳадиси Имом Бухория. Шаҳидо панҷ нав мешавад. Дида ки бародароеро ки об бурд, хоҳаро, модарои мо, кӯдако, ман гуфтам, ки шаҳид шидиян, шаҳиди ҳукмӣ. Бедалел намегум. Охи, ин шариат ҷое нест, ки ҳар кас чизе буфораш буга. Пайғамбари Худо мега: «Ашшуҳадоу хамс». Шаҳидо панҷ нав мешавад. Мабтун, шахсе ки ба касалу бемории шикам мебарад, масалан, шикамдард мешавад, дизентерия мебарад ё ки бемории вабову тоун аст, ба ҳамун дарди шикам аз дунё бигзара, ӯ шаҳид мебарад, агар мусулмон бошад. Ва матъун, шахсеро ки ба ягон чи мезананд, мекишанд, корд қатия, тир қатия, чизе қатӣ бошад. Валғариқ, шахсе ки мусулмоне ки дар ов ғарқ шава, бимра, ҳукми шаҳида дорад. Ва соҳибулҳадм, шахсе ки дар зери девол мемона, мемра. Баъд мега: «Ва шаҳиду фи сабилиллоҳ». Панҷум, касе ки дар роҳи Худо шаҳид мешавад. Чорташ шаҳиди ҳукмиянд. Шаҳиди ҳукмӣ ки ҳастанд, пас иёра мешуванд, кафан мекунанд, ҷаноза када ба гур мекунанд. Аммо ҳамин шаҳид фи сабилиллоҳ, ин шаҳид шаҳиди ҳақиқиай. Агар дар майдони ҷанг киштанаш ё дар болои бори худаш киштанаш ё дар болои хонаш бегуноҳ киштанаш, дар ин сурат ира дига намешуванд, ба ҳамун хунуш мебаранд, гӯрш мекунанд. Хуб, қисос дар кадом сурат воҷиб мешавад? Вақте ки як шахс як одами дигара бегуноҳ кишта бошад. Бегуноҳ агар кишта бошаш, дар ин сурат ай назари шариат қисос воҷиб мешавад, яъне соҳибдаракҳои ҳамун мурда ҳақ доранд талаби хун кунанд. Давлати исломӣ боша, қотила дастгир мекунанд, мекушанд. Агар аз соҳибдаракош, аз фарзандои ҳамун мард ё аз, мисол, фарзанд надошта боша, аз бародарош як нафар агар гуноҳша бибахша, як нафар бага ки накишенаш, дия битем, дар ӯ сурат қисос маҳн мешавад. Қисоса хоб мекунанд, дия талаб мекунанд, яъне хунбаҳо. Дия баробар аст ба 1000 динор ё 10 000 дирҳам. Ба пули имрӯза одатан 100 000 доллар ҳисоб мекунанд. Як нафар аз ами мардами мо дар Эрон касеро ба мошин задай киштай, ба мошин задасташ, мурда. Ака, азбаски и қатл ба қасд нестай, қасда накиштасташ ку, аз ҳамин хотир дия дора, қасос надораву дия дора. Гуфтан, 100 000 доллар, 100 000 доллар ҷамъ кардаву додам дар соҳибдаракҳои мурда. Мо шумо чӣ кор мекунем? Мезанем одама, дар қади раҳ мурдааст, агар бинем, ҳеч канест, мегрезем. Ина марди мо, ина ғайрат мо, ина мусулмонӣ мо. Ҳолатҳое мешавад, кӯдака мезананаш, бечора дар ҳаминҷа хунаш рафтеста, шофир. Аз барои Худо, пага дар пеши Худо чӣ ҷавоб мегӯӣ? Агар аз назари ислом мо ақл дошта бошем, кай зади, зади, кӯмак, ақал кӯмак баги бараш, имкон боша, агар табобаташ кун. Агар мурда боша, бира пеши падараш. Охи, бисёр ғазабш кунад, се шатат мезана, баъд се шатат намебири ку, бира бите. Ай назари шариат дия дора, дияра битеш, бояд бигардуни, бити. Ай ба намедоне ки давлатҳоро бибине, агар ягон ҷо авария шава, ягон чи шава, компенсация метан. Мурдара мезанем, одама мекишем, бигзор ки, масалан, саҳван мекишем, аммо аз додани хунбаҳо саркашӣ мекунем. Фардо, рӯзи қиёмат, ӯ хунбаҳоро талаб мекунанд. Дига уҷа пул надорӣ, доллар надорӣ, намозта мегиранд, ибодатта мегиранд, ба мемонӣ муфлис. Масъалаи қаҳрегии ду нафар бародар ё ду нафар касое ки ба ҳам хеши қурбат доранд ё ҳамсоя ҳастанд ё ҳадди ақал бародари мусалмон ҳастанд. Шахс вақте ки бо як бародари мусалмон аз 3 рӯз зоидтар қаҳрӣ мекунад, барош ҳаром ай. Ла яҳиллу лимуслим ан яҳҷура ахоҳу лмуслима фавқа салос. Имом Бухорӣ мега аз пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам: барои мусулмон ҳалол нест қаҳрӣ кардан бо бародари мусулмонаш ай се рӯз зиёд. Ялтақиён фаяшудду ҳаза ва яшудду ҳаза. Вақте ки ба ҳам во мехӯранд, мисли ду такаи саркаш вори, яташ фукша усу метова, яташ фукша ису метова. Ва хайруҳумо ман абдаа биссалом. Ҳар касе аз ҳамоно пештар салом мета, беҳтариншу ҳамо аст назди Худову назди пайғамбар. Барои қавм воҷиб аст вақте ки ду мусулмон ба ҳамдигар қаҳриянд, байншу оштӣ бидозанд. Агар оштӣ надохте, ҳамо касофа дар қавм ҳам меафтад, ай савоби ҷамоату коста мешавад. Ғараз аз ҳамин ҷамъияти ҷамоат ҳамон муҳаббат аст. Ман дар ибтидои суханам гуфтам, ку вақте ки ду бародар ба ҳамдигар қаҳрӣ ҳастанд, қавм парво надоранд, вой ба ҳоли ӯ қавм. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳаёташ дурӯғ нагуфтааст. Дурӯғгӯра шум медид. Дурӯғ яке аз гуноҳҳои азимтарин аст. Ҳатто ҳазрата боре суол карданд, гуфтанд: мусулмон метавонад дуздӣ кунад? Гуфт: метавонад, шайтон агар васвасаш кунад, дуздӣ мекунад. Пурсиданд: ё Расулаллоҳ, мусулмон метавонад зино кунад? Гуфт: бале, агар бар васвасаи шайтон гирифтор шавад, агар аз раҳмати инояти худовандӣ маҳрум шавад, мекунад. Суолаш карданд ки ё Расулаллоҳ, мусалмон дурӯғ мега? Гуфт: не, мусалмон дурӯғ намега, мусалмон дурӯғ намега. Аммо ҳамин пайғамбари меҳрубон мега: салосу казабот ло юктабу ала ибни одам. Се дурӯғ дар номаи аъмоли одам навишта намешавад. Худованд ин се дурӯға дурӯғ ҳисоб намекунад. Раҷулун якзибу фи лҳарб фа инна лҳарба худъа. Якумаш марде ки дар ҷанг дурӯғ мегӯяд. Ҷанг худаш макр ҳила. Вақте бо душман агар ҷанг кардӣ, дурӯғ кардӣ ва ҳила кардӣ, ӯ боке надорад, ӯ дурӯғ нест. Дуюм, раҷулун якзибу лмаръа фаюрдиҳа. Марде ки зани хича фанд мекунад то ин ки розӣ шава ба ҳамон зиндагиву талаби талоқ накунад. Мега: занак, дӯстат медорам, агар чанде дӯсташ намедорам. Мега: занак, парво нака, ҳамин дафъа ойлук ма бигирам, мерам гӯшпори тиллоит мехарам, агар чанде дар фикри гӯшпорхариш нест. Анами дурӯғ навишта намешавад, ба шарте ки ба хотири он дурӯғ бига ки ҳамун занак дилаш ба зиндагӣ гарм шавад. Ва раҷулун якзибу байна алхасмайн лиюслиҳа байнаҳумо. Сеюм дурӯғе ки навишта намешавад, дурӯғ ҳисоб намехӯрад, марде ки миёни ду бародари мусулмоне ки ба ҳамдигар қаҳрӣ ҳастанд дурӯғ мегӯяд то ин ки байншон сулҳ шавад. Фарз кардем пеши Солиҳ меояд, Солиҳ масалан қатъи Аҳмад қаҳрия, дурӯға мегӯяд ки ҳамин дина дар фалон ҷо будем, ҳамин Аҳмад ҳамин қадар таърифет кард ки ҳушай сар мукард, ҳамин васфет кард, агарчанде ин Солиҳ дар ёди Аҳмад назадааст, дурӯға мегӯяд. Вақте и гапа гуфт, дилаш гарм мешавад, обо мега: мо беҳуда қатъи ҳамун бародар душманӣ мекарда бистем. Ана ҳамин ҳолатҳода ҳатто дурӯғ иҷозатай. Аз ҳамин хотир ҳамин бинед мусулмон ба ҳамдигар ҷангия, маҷбуран сулҳ шудем. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: аслиҳу зота байникум фа инна аллоҳа табарака ва таоло юслиҳу байна ибодиҳи явма алқиёма. Э мусулмоно, байни ҳамдигар сулҳу салоҳ куне, оштӣ куне, зеро Худои таоло ҳатто худаш фардо рӯзи қиёмат байни мусулмонои ба ҳамдигар қаҳр сулҳ метаҳад. Айб аст барои мо ки ду баробари мусулмон ба ҳамдигар ҷангӣ бошаву мо парво надошта бошем. Не, не, пеш накунед, ба ҷои кори хайр маҷбур шу кунед. Лаббай. Иншоалло ту вазифата адо кардӣ, ӯ хичу гунаҳкор аст. Боракалло. Ҳар боре ки дидӣ шу чӣ ҷура як, валлоҳу алам, 4 сол қабл аз ин як домлои шарик доштем, Худо раҳматш кунад. Як рӯз ба хотири даъват ҳамин ноҳияи Кӯйбеш мерафтем, дар раҳ мошин мо дар рӯи ов зад, чаппашид. Ҳамун раҳматӣ ай дунё гузашт. Бисёр шахси солеҳ буд. Як маърака даъват мукардан, баъд ду-се ҳамсояш омадан гуфтанд ки ҳамин худаш қаҳрӣ ай ба акаш чандин сол шид. Да бало кинем байншу оштӣ бидозем. Баъд омадем шиштем, як шайх ба дар деҳаи мо, шайхи Холмаҳмад, худо нигаҳаш бидорад. Бобои Давлатшо ба фикрам дар ҳиҷраи ҳамун шайхи Холмаҳмад чанд муддат зиндагӣ кард, вақтҳои толиб илмиш. Писараш ҳамиҷа буд, агар нагрехта бошад. Шайх куҷо дай? Фикрам салқиншавӣ рафтагия. Бачааш ҳамиҷа қатӣ салад. Ҳамун шайха гуфт ки бобои шайх парид айҷош хес лаббай гуфт. Гуфт бира ҳамун марита биги биё Шарифа, дараш оштишу бидозем. Хез гуфт оббо ҳазратҳо аҷаб коре фармиденам. Ӯ ҷонамарги мариди мо бисёр саркаши қайсарай гуфт, намеояд. Инами қасам ба худо ҳин медонам ки намеояд. Не ки ака гапи шуморо дар замин намемонам. Хес рафт. Як соат ӯ говоритш кард аз хона сухтара. Як соат гапша нагирифтааст. Гашт омад, оҳу уф карда. Оббо гуфт дидек ба қасам хӯрдам дум ки ҳамун намеояд. Не ки аз бас ки ҳамин кор кори хайрай шумо ҳазратҳо амр карде рафтум. Ҳамамо бояд ҳамин хел бошем. Агар чанде медонем ки ҳамин оштӣ намекунанд, ба ҳар ҳол бояд кӯшиш кунем. Ки накардан дар ҷони худ ҷавоб мекунанд. Ду бародари мусулмон ба ҳамдигар ки қаҳрӣ кардан, на аз намозшу файз мебаранд, на аз рӯзашу файз мебаранд, на аз ҳаҷ, на аз закотшу. Ҳаминро ба яқин бидонанд. Хуб, дар масъалаи пешдурӯӣ бале, як дақиқа мегӯм иншоалло. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: яумма нноса ақрауҳум бикитобиллоҳ фаин кону савоан фаъламуҳум бисунна фаин кону савоан фаафзалуҳум вараан фаин кону савоан фаакбаруҳум синна. Яъне имоматӣ мекунад қавмро қоритарин шу ба китоби Худо. Аммо олимои баъдина чӣ гуфтанд? Гуфтанд дар аҳди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам касе аз Қуръон бисёртар медонист, ҳамон олимтар буд. Не ки дар асри мо кор дигар шидааст. Аксари кулли қориё ғайри ҳамон ҳифзи оёти қуръонӣ ҳеҷ чиро дигар намедонанд, ҳатто фароизи намоза намедонанд. Аз ҳамин хотир ҳамин ҷоҳо иваз шидагиай. Имоматӣ мекунад қавмро олимтар шуд, ҳар касе олимтар бошад. Ина масалан як чанд нафар талабгоранд, илми касе зиёд боша, ҳамун имоматӣ мекунад. Агар ба шарте ки дар илм билфарзи ду нафар баробар бошанд, ҳар душ як хел илм доранд, дар як пояай, пас имоматӣ мекунад қоритар шуд, касе Қуръонро ба таҷвид мехонад, беҳтар мехонад. Агар ба шарте ки дар қироатам баробар бошанд, касе ки варааш бештарай, парҳезгориш зиёдтарай, ӯ пеш медрояд. Масалан, як шахс риш дораву сала дора, риши суннатӣ дора. Як нафари дигараш ҳамин пайи риш мондасту сала надора. Албатта ришдору саладор пеш медрояд, агар ба шарте илму қироатшу баробар бошад. Як нафар зан дора, зани солиҳаву мастура дора, аммо як бародари дигар иам олим асту қорӣ асту имконияти зангирӣ дораву ҷонавар зан намегирад, пас зандор пеш медрояд. Агар ба шарте ки дар илму қироат баробар бошад, пас ҳамин вараъшуна эътибор мекунад. Як нафар масалан тозаву ҳалолзодаай, як нафар ҳаромзода, дар илм дар қироат ҳардуш баробаранд, пас ҳалолзода пеш медрояд. Агар ба шарте ки дар парҳезгориам баробар бошанд, Баъзан ҳамтари мешавад. Пас кадоме ки синаш калонтарай ҳаму пеш медрояд. Анами ҳукми имоматиай. Ҳоли мо дар масъалаи мард мегем сатр надора. Субҳоналлоҳ. И гуфт сатр надора, и бародар ман гуфтам дар бораи ягон занак мегам. Сатри исломӣ аз ноф то зонувай. Аз ноф то зери зону. Агар ҳами қайбадан маҳкам боша намоз дуруст мешавад. Хишо ба ҳоли касе ки бо суннати пайғамбара риоя мекунад, бо масалан ягон либоси дурусттар мепӯшад. Хишо ба ҳоли касе ки бо дар сараш бо як сарпӯши дига мемонад. Бовар кунед ин сари лич аями асри 20, охирои асри 20 модаши набошад, дар ҳама асри замон сари лич айб буд, ранги пои лич. Дар ҳама асри замон, дар ҳама ҷо, на фақат дар мусулмоно. Инам як одами калон агар пои лич шаҳр биравад чиш мегӯяд? Мегӯянд ё девона, ё аҳмақ, ё камбағала, ичи надорад. Ҳамин замонҳои пеш агар касе сари лич мебурмад, мегуфтанд ин бечора ё қашоқ камбағала, ё девона ва аҳмақ. Ай ҳамин хотир фуқаҳои мо мегӯянд ки сари бараҳна беузр намоз хондан макрӯҳ ай. Лекин намоз дуруст ай бачаҳо. Сатри мард ай ноф то зери зону ай. Ҳамин бачаҳои ёшда бисёр сахтгирӣ накунед. Оли масҷидҳое ҳастанд ки ё сари личан гуфта мезананд, ай масҷид сиршу мекунанд. Ба ҳеҷ ваҷ мумкин нест ин кора кардан. Ба ҷои он ки мо мардума ҷалб кунем ба масҷид, ай масҷид мезанем, пешу мекунем. Дар ҳадисҳои саҳеҳ омадааст. Дар Саҳеҳи Бухорӣ. Саҳеҳи Бухориро медонед чӣ китоб аст? Саҳеҳтарин китоб баъди Қуръон. Ҳазрати Муҳаммад ибни Мункадир мега ҳуҷраи Ҷобир ибни Абдуллоҳ дар омадам. Ҷобир ибни Абдуллоҳ саҳобаи пайғамбар аст, бисёр шахси бузург. Дар омадам, мега ҳазрат я изора гирифтааст, дар баданаш печондааст, танаи лич, сари лич намоз хондааст. Ридо дора, ридора дар як шох партофтааст. Изору ридо аслан ҳамон чизе ки ҳоҷиҳо мепӯшанд ҳамон аст. Мо ҳамира изор мегем, изор нест, и шалварай, саровил меган ира. Изор нодухтара меган. Онам латае ки дар гирдат мепечон. Ау латае ки дар китфат мегирӣ, ура ридо меган. Ридоша мега дар сари шох партофтааст, ҳамон дар гирди баданаш айноф боло печондааст, намоз мехонад. Баъд мега гуфтам ё Ҷобир, лайта фи изорин воҳид ва ридоука ала мишҷа. Ай Ҷобир мега гуфтам охи ту ридо дорӣ, ридора дар шох партофтаи тараи лич намоз мехонӣ ба я изор? Гуфт наам, санаъту золик лирайони мислука аҳмақ. Бале гуфт, ин корро барои он кардам ки твори аҳмақо бубиненам. Раайту расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам яснау ҳакада ав юсалли ҳакада. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллама дидам ки инами хел намоз мехонд. Ҳатто ай пайғамбарам ривоят шудааст. Аз ҳамин хотир ин чиза эътибор надем. Аммо шахсе ки калонуро ҳурмат, агар ба шарти айб аз худаш боша, ин шахс фосиқ ай дар шариат. Фосиқ. Пайғамбар мега лайса минна ман лам юваққир кабирана. Кас калонсолои моро ҳурмат намекунад, аз мо нест, аз уммати мо нест. Ин шахс фосиқ ай. Имоматии фосиқ макрӯҳи таҳримӣ ай, макрӯҳи ба ҳаром наздик. Агар имоматӣ кард дуруст аст, аммо бар қавм воҷиб мешавад ай сари нав намоза иода кардан. Ба ҳамин хотир касои имом ҳастӣ, ҳуштона дар сартон бигиред ки ба дараҷаи масъулият дорад ки ҳазрати Умар мега аз имомӣ чун аз шер бигрез. Инами чӣ хеле шера мебинӣ, талхат мекафа мегрезӣ, аз имомӣ анамо хел бигрез. Бисёр масъулият дорад. Явма надъу кулла уносин биимомиҳим. Худованди мутаол дар Қуръон мега битарсе аз рӯзе ки даъват мекунем ҳар қавмера ҳамроҳи имом шуд. Имом пешпеши қавмай қафо. Имом зомини намози мардумай. Барои ҳам бисёр эҳтиёткор бошед. Қонеъ шидӣ? Худо марҳамат. Боракалло. Шахсе масалан пияндар ё моиндар дорад, дар сурати вафот кардани падару шавҳар кардани модар, ҳамун пияндар ҳукми падара мегирад барои фарзанд. Чӣ хеле ки воҷиб аст эҳтироми падарат, хидмати падарат, агар падар аз кор монд, нафақаи падар воҷибат мешавад, ана михел нафақаи пияндарам воҷибат мешавад. Ӯ шавҳари модар. Охи ин никоҳ ба ҳадде муқаддас аст, ки масалан агар як бегуна як занака гирифт, духтарои ҳамун занак барои ира ҳаром мешавад, духтарои ӯ ҳароми абадӣ мешавад, яъне мисли падар мегардад. Ака пияндарора ку метарсанд, маҷбур ҳурмат мекунанд, мардакай зурш мерасад. Лекин мутаассифона моиндаро дар азобанд. Ҳақиқатан дидем, ноҷавонмардое ҳастанд, ки вақте ки падаршон мурд, моиндара мезананд, ай хона пеш мекунанд, дигар исломам фуромӯш мекунанд. Шариат ҳақ додааст ӯра, зани падар аз мероси падар ҳақ мегирад, агар ба шарте ки ҳамун мардак фарзанд дошта боша, занаш аз ҳашт як ҳисса мегирад. Аз барои худо, ай худо наметарсе? Кампири бечора хизмати падари шуморо кард, падар ки мурд, мезананд, сирш мекунанд. Куҷо биравад дигар? Айб аст, қасам ба худо, шармандагӣ ай. Хушо ба ҳоли ҷавонмарде, ки ӯ моиндара мисли модари худаш нигаҳбонӣ мекунад. Валлоҳ, чӣ қадар савобе ки дар хизмати модар мегирад, дар хизмати зани падарам ҳамқа савоб мегирад. Ҳазрати Умар духтари ҳазрати Алиро гирифта буд, медонед? Бале, боракалло. Як духтаре дошт ҳазрати Али аз никоҳи Фотима, ҳамун Фотима, бо номи Уми Кулсум. Ана ҳами духтарака, духтари хурдакака ҳазрати Умар гирифта буд. Ҳазрати аз ин фарзанд надорад, ҳами гирифташи як чанд сол пас мурд, шаҳид шид ҳазрат. Аммо фарзандои Умар, ин ҳамун ҷавонои ҳузар, аз ҷумла Абдуллоҳ ибни Умар, зоҳиди саҳобаҳои пайғамбар, фақиҳи уммат, шахсе ки саҳобаҳо ба ӯ муроҷиат мекарданд, саволш мекарданд, ҷавоб мегирифтанд, ҳар куҷо медидиш, модарҷон мегуфт, ё уммо, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи, ё уммо, салому раҳмати худо бар ту бод, эй модарҷон. Духтараке ки ай ҳазрати Абдуллоҳ ибни Умар 2 баробар ёштар буд, 2 баробар. Духтараки 17-18 солара ҳазрати Абдуллоҳ ибни Умар, ки 40 сола буд, дар ҷое медид, модарҷон мегуфт. Ай худо шарм намедорӣ? Айб аст, валлоҳ. Ӯ хизмате ки моиндар мекунад барои падар, ягон зан карда наметавонад. Ина ай мусфедо савол кунед. Корое ҳастай, ки фақат зан метавонад шавҳар шав кунад. Ай ҳамин хотир аст, ки дӯст медоранд кампиракошона мусфедо. Бечора ай мусфедои мо ба ҳоле омадиянд, ки мега, худованд, дар пеши пои занам бикшам, ки хор мешавам. Барои чӣ? Барои медонад, ки ё зан гирифтан мушкил мешаваш, фарзандои ҳаринаш занаш наметан, ки ту дигар зана чикор мекунӣ, ё агар билфарзи худои таоло насибаш карда, ягон кампирака ёфт, ягон зан ёфт, ҳамун фарзандош чишми дида надоранд амуро. Як дар маҳаллаи қазоқуни мо як мардак, бисёр марди солеҳ, оли дар вақти сакароти марга, инам худо ака баро шифо бита ё парвардигор сабукш бигардонад, чанд мадад чи. Занаш мурда буд, бечора зан гирифт, бо мулло буд, дар як қавм имом буд. Хона сӯхта, фарзандо задан, ай хона сирш кардан мусафеда. Мусафед ки фарзанд калон кардааст, хонаву дар кардааст, квартира гирифтагӣ, дар квартира қатъиам занаш зиндагӣ мекард, як фарзандаш суроғаш намекард. Як рӯз дар намози ҷумъа як писарша қапидам, ҳамсиф буд, рӯ дар қавр гуфтам: на намозат фоидат мекунад, на рӯзат, ту оқи падарӣ, оқи падар ҷаннат ӯ тараф беста, аз бӯи ҷаннат, ки ай 500 сола роҳ истишмом мешава, ай бӯи ҷаннат маҳрум ай, ҳечи фоидат намекунад. Бара сарта дар хок бошад, дар пешаш поҳои падар тамачак рӯ дар қавр, ҳолиам дер нашидааст, биги биёраш, ки рӯд сиёҳ мешавад. Шояд номуси дунё боша, ё шояд агар худои таоло ҳидоятш кард. Ҳам мусафеда гирифт, оварда, қудрати худо, касал шид мусафед. Аки тасаввур кунед, ки ба ҳамун ранҷурӣ, ба ҳамун озор аз дунё ки мерафт, ӯ фарзанд дига ҳаромзода буд, ӯ фарзанд оқи падар буд. Чӣ ҳақе ки падару модар дорад, пияндару моиндарам ҳамун ҳақа дорад, фуромӯш накунед.